ҳаяҷонро то соҳнаи охир нигоҳ бидорад, интрига нигоҳ дошта шавад ва тавонад рақобати воқеан арзандаро нишон бидиҳад. ҳуҷуми навбати ирсол расонида шуд. дарвозабон тӯбро дар дасти худ нигоҳ дошта натавонид. зарба ва гол! Зарба ва гол дӯстони арзман. ҳисоби рақобат кушода мешавад ва дастаи осилот ба пеш мебарад. Жан Гатен забур тӯбро гирифт ва онро ба дарвоза ворид кард. хулоса барорад ки тӯбро қапид ба назди монитори вар. голи задаи Жан Гатенро ҳисоб накард. сол ба дохили ҷаримаго расонида шуд. истиқлол ауто. ҳуҷуми навбати паси хеле хуб ба канори майдон. Табриз Исломов дар наздикии ҷаримаго. ӯ дохили ҷаримагоро мебинад, ба онҷо партоб мекунад. зарба ва гол! муҳаммадҷон Раҳимов дӯстони арзманд рӯзи мазкур мушоҳида мекунад муҳаммад Раҳимовро. офсайд нест. давраи тиллӯии ин даста маълум аст ки ба солҳои 2016-2017 рост меояд. инҷо як зарба ба тарафи дарвоза. канор ирсолиё ба дохили ҷаримаго. зарба ва чӣ гуна зарбаи хуб! имконият барои як зарбаи дигар ҳам инҷо дида мешавад. зарба ва зери фишор дастаи кӯшиши хеле хуб. партоб ба дохили ҷаримаго ва инҷо дар зарбазанӣ дер шуд. гузаштан ирсол ба марказ. тӯб ба дохили ҷаримаго мерасад. имконияти хеле хуб. зарба ва осилот, вале чунин фурсат пайдо нашуд. вале тӯб дар назорати онҳо боқӣ мемонад. ҳамлаи навбати пас ба ақиб. партоби Шӯрат Элмуродов ба дохили ҷаримаго. фурсати хуби зарбазанӣ. зарба ва кани тӯб наход ки ба дарвозавор нашуда бошад. як зарбаи дигари Фаридун Шарипов. на инҷо тӯб ба дарвозавор нашуд. Шаҳрон Сулаймон. алишер ҷалилов партобиё ба хати ҳамла. имконияти хуб барои футболбозони дастаи Истиқлол барои задани голи навбатӣ. имконият то ҳанӯзам вуҷуд дорад. муҳаммадҷон Раҳимов зарбаё. фурсати хеле хуб барои задани гол. зарба ва ин вазъият бартараф карда мешавад. тавонист парвозро бо ҳисоби 1-0 шикаст бидиҳад. Фурхон Раимзода хеле хуб ҳаракат ба дохили ҷаримаго мекунад ва чӣ довар чӣ ишора мекунад. баъд аз ин вазъияте ки бо иштироки алиҷон ҳуҷуми навбате метавонад вазъияти хеле хавфнок ба амал ояд. зарба ба тарафи дарвоза ва голасо голисимо голадо! Салоҳиддин Эргашев бинед аз байни ду нафар тӯбро гузарон овардан зарба бовар кардан душвор аст. ин зарба набуд, ин як асари санъат буд. бинед ки тӯб мисли тир ба кунҷи болои дарвозаи Истиқлол часпид ва ирсол ба дохили ҷаримаго ва тӯба то ба тири дарвоза мерасад. имконият барои зарбаи Салоҳиддин Эргашев. тӯб дар назорати ост. зарбаи навбатӣ ва чӣ гуна ин ҳолат бо гол анҷом намеёбад. бисёр иродаи хубро нишон медиҳанд футболбозони осилот, вале довар садошаки худро баланд мегардонад. бинандагони азиз, рақобати бисёрам ҷолиб ва диданиро мо бо шумо мутаваҷҷеҳ гардидем. ворид мегардонад Салоҳиддин Эргашев бо як зарбаи воқеан зебо бошаст ва мустаҳкамон барқосо ҳисобро ӯ баробар мекунад 1-1.